шумо бояд ки аввал ҳамин привичка, забони русиш ба одат привичка меша. Аввал шумо бояд ки привичкаи мардуми сарватманда тарбия кунед худатон ба, баъд ин привичка, ин чизе ки шумо ба одат шудагиай, шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. баъзе одамо мана мегӯянд шумо монда намешавед ҳар рӯз кор кардан ба, шумо монда намешавед ҳар рӯз китоб хондан ба. Не, ман ҷурабозӣ надорам. Ягон ёро рафиқи бисёри ман надорам. ёро рафиқи ман партнёром, ёро рафиқи ман мана ин коргаром, ёро рафиқи ман шогирдом. ман тӯйгардӣ ё ки гапгардак надорам. ҳамун тӯе ба фақат мерам ки ҳамун тӯй барои ман дар ҳақиқат зарурай. мана ин тӯйгардию ин чизҳо вақти шумо бисёр мегирад. одати мардуми камбағал чиай? пул расход кардан, ҳамон ҷое ки вай пул баргашта намебиёяд. диққат кунед, як бор карда, ду бор карда, 10 бор карда ҳамон ба одат мекунанд. ҳамон ҷое пул расход мекунанд ки вай пул баргашта намебиёяд. тамоман гашта намебиёяд. барои ҳама қадар якумин коре ки шумо бояд кунед, шумо бояд ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кунед. вақте ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кардед, анамон майнаи сари шумо дига зиддията бас мекунад. одат шудагӣ ку, одат шудагӣ бошадага, по привичке шумо ҳамона карда рафтанам мегиред.